дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ҳамоишҳои сатҳи баланд дар мавзӯъҳои маблағгузорӣ барои амалӣ намудани тадбирҳои мутобиқшавӣ, коҳиш ва рафъи талабот ва хисороти марбут ба пиряхҳо ва соли 2025 марҳилаи нав дар самти ҳифзи пиряхҳо баргузор гардид. ҷаласаи якум дар мавзӯи маблағгузорӣ барои амалӣ намудани тадбирҳои мутобиқшавӣ, коҳиш ва рафъи талабот ва хисороти марбут ба пиряхҳо таҳти раёсати муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки ноиби президенти Гамбия, директори иҷроияи фонди иқлими сабз, ноиби президенти Бонки Осиёгии рушд, директори иҷроияи ЮНИСЕФ, ноиби директори ЮНЕСКО ва роҳбарони созмонҳои молиявии байналхалқӣ ва минтақавӣ баргузор гардид. Дар ҷаласаи мазкур масъалаҳои маблағгузорӣ барои таҳия ва татбиқи барномаҳо ва чорабиниҳо дар самти мутобиқшавӣ ва коҳиш додани оқибатҳои харобиовари обшавӣ бо суръати пиряхҳо мавриди муҳокима қарор гирифтанд. ҷаласаи дуюм дар мавзӯи соли 2025 оғози марҳилаи нав дар самти ҳифзи пиряхҳо таҳти роҳбарии раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист бо иштироки муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид, ноиби президенти Зимбабве, роҳбарони созмони умуми ҷаҳонии обу ҳавосанҷӣ, роҳбарони мақомотҳои муҳити зисти ҷумҳуриҳои Корея, Непал, Финландия, Перу, Гвинея, Барбадос баргузор гардид. дар чорабиниҳои баргузор гардида ҷонибҳо инчунин зарурати ба зимма гирифтани ӯҳдадориҳои иқлимӣ ба меъёри 1.5 дараҷаи Селсия мувофиқро ҳамчун ягона воситаи ҳифзи пиряхҳо ва хидматҳои асосии экосистемаи онҳо таъкид карда шуд. Инчунин ниёзҳои таъҷилии маблағгузорӣ ва мутобиқшавиро муҳокима карданд. дар ҳошияи кори конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо чорабиниҳои канорӣ бо фарогирии доираи васеи коршиносон, олимон, мутахассисон ва шарикони рушд доир гардид. мавзӯъҳои асосии ин чорабиниҳо пиряхҳо, яхҳои Антарктида ва Арктика, таҳдиди болоравии сатҳи баҳр ва стратегияҳои давлатҳои хурди рӯ ба рушд, аз пиряхҳо то баҳр, пиряхҳо, қабати барф ва об дар тағйирёбии иқлим, хатарҳои марбут ба пиряхҳо ва коҳиш додани хатари офатҳои табиӣ бо истифода аз ташаббусҳои огоҳии барвақтӣ. зимни баромадҳо гуфта шуд, ки обшавӣ бо суръати пиряхҳо имрӯз ба як буҳрони глобалии замони муосир табдил ёфта. дар тӯли 10 солаҳои ахир пиряхҳо бо суръати баланд коҳиш ёфта истоданд ва ин раванд боиси ташвиш аст. ҳамчунин зикр рафт, ки пиряхҳо ва қабатҳои яхбандӣ дар гардиши уқёнусҳо нақши асосӣ доранд. онҳо ҳамчун танзимгари иқлими мӯътадили табиӣ дар сайёраи мо амал мекунанд. дар сурати 2 дараҷа боло рафтани ҳарорати ҳаво нобуд шудани сеяки дигари пиряхҳои ҷаҳон пешбинӣ мегардад. мо шоҳиди аввалин конфронси сатҳи баланд, ки дар якҷоягӣ бо созмони милали муттаҳид оид ба масъалаи ҳифзи пиряхҳо шоҳид ҳастем ва ин масъала, ин раванд дар оянда низ ҷумҳурии Тоҷикистон дар асаи байналмилалӣ пеш хоҳад бурд. аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон низ пешниҳод карда шуд, ки экспедитсия ба пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, экспедитсияи байналмилалӣ гузаронида шаванд, то ин ки маълумотҳо оид ба обшавӣ бо суръати пиряхҳо барои тамоми кишварҳои дунё истифода карда шаванд ва хулосаҳои дахлдор бароварда шаванд. аз тарафи пешвои муаззами миллат пешниҳод карда шуд, ки дар шаҳри Душанбе як маркази глайдсалогӣ ё яхшиносӣ таъсис дода шавад ва аз тарафи созмони умумиҷаҳонии обуҳавошиносӣ ва котиби генералии созмони умумиҷаҳонии обуҳавошиносӣ дар конфронси имрӯза иштирок доранд, дастгирӣ ёфт ва ин марказ дар шаҳри Душанбе дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис хоҳад ёфт. хатарҳои марбут ба пиряхҳо ва коҳиш додани хатари офатҳои табиӣ бо истифода аз ташаббусҳои огоҳии барвақтӣ мавзӯи яке аз ҳамоишҳои канорӣ буд, ки дар кори чорабинии мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони созмону ташкилотҳои ҷаҳонӣ, коршиносони иқлимӣ, ҷомеаи илм ҳузур доштанд. рӯи кор омадани маълумоти илмиву дақиқ ва санҷидашуда ба хотири пешниҳоди пешгӯиҳои мушаххасу асоснок аз мавзӯи асосӣ дар ин чорабинӣ буд, ки рӯи баррасӣ қарор гирифт. ҳамчунин дар идомаи баромадҳо аз ҷониби намояндагони кишварҳои хориҷ маърузаҳои илмӣ тариқи рӯнамо пешниҳод гардид, ки аз мушкилоти имрӯза ва ҳолати воқеии пиряхҳо ва обшавии онҳо дар саросари сайёра бозгӯӣ мекард.
иштирокдорони чорабинии пиряхҳо, яхбандиҳои Антарктида ва Арктика, таҳдиди болоравии сатҳи бар ва стратегияҳои давлатҳои хурди рӯбарушд таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба минтақаҳои осебпазир дар раванди тағйирёбии иқлим негаронида буданд. дар ин чорабинӣ гуфта шуд ки имрӯз як қатор кишварҳое ҳастанд ки барои ҳамгирии онҳо саволҳои дақиқу ҳалталаб бояд пеш гузошта шаваду онҳо ҳамаҷониба дастгирӣ ёбанд. ба ҳамагон маълум аст ки зиёда аз 1000 пиряхи хурдро мо имрӯз аз даст додем. қариб 30% ҳаҷми пиряхҳо аз даст дода шуданд дар натиҷаи таъсири тағйирёбии иқлим. ҳамин равандҳо имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро водор карданд ки ба ин мавзӯъ диққати ҷиддият ва чораҳои заруриро барои бартараф кардани таъсири ҳамин омил андешад. ва ин конфронсе ки имрӯз дар кишвари мо корашро оғоз кард, муҳимтарин чорабинӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад ва масъалаҳои рӯзмарраи вобаста ба ҳифзи пиряхҳо, вобаста ба омӯзиши пиряхҳо, вобаста ба андешидани чораҳо ҷиҳати паст кардани таъсири умуман иқтисодиёти кишварҳо ба ҳамин раванди обшавии пиряхҳо ва омода кардани пешниҳодҳо ҷиҳати бартараф кардани мушкилиҳои ба вуҷуд омада ин конфронс мусоидат мекунад. аз пиряхҳо то баҳр, пиряхҳо қабати барф дар раванди тағйирёбии иқлим ҳам коршиносонро ба ҳам овард. дар кори ин чорабинӣ аз нақши созгории ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи рушди энергияи сабз, истеҳсол ва пиёданамоии ин низоми мусоид ба коҳиши густариши ҳарорати ҷаҳонӣ истиқбол карда шуд. ин ҳамоиш мавзӯъҳои хеле муҳиму меҳвариро бо доираи коршиносони ҷаҳонӣ мавриди таҳлил қарор дод. дар доираи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар рӯзи якум 6 ҷаласаи мавзӯӣ бо иштироки коршиносони соҳаҳои гуногун баргузор шуд. гурӯҳе аз иштирокчиёни ин ҳамоиши байналмилалӣ дар толори амфитеатри Кохи Сомон мавзӯи ҳамкорӣ дар соҳаи тағйирёбии иқлим, пиряхҳо ва ҳамкориҳои фаромарзиро дар минтақаи Осиёи марказӣ ва ғарбӣ мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ин бахш иштирокчиён таваҷҷӯҳи асосиро ба масъалаи таъсири тағйирёбии иқлим ба бахшҳои гуногун равона намуданд. ба таъкиди мутахассисони соҳа масъалаи ҳифзи пиряхҳо ва мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим дар давлатҳои гуногун ҳарчи бештар ба миён гузошта мешавад ва ин бесабаб нест, чаро ки феълан обшавии пиряхҳо ва таъсиру паёмадҳои он ба як минтақа ё кишвари муайян тааллуқ надорад. ин проблемаест ки дар тамоми ҷаҳон таъсиргузор аст ва ҳамкориҳоро дар сатҳи байналмилалӣ талаб мекунад. муттаҳидсозии донишҳо, мероси мардуми бумӣ ва амали ҷомеа барои ҳифзи пиряхҳо дар ҷаласаи дигари мавзӯӣ матраҳ шуд. дар ин бахш иштирокчиён бештар ба мавзӯи донишҳои мардумӣ таҳҷоӣ тамаркуз карданд. тавре гуфта шуд, амалҳои ҷомеа оид ба ҳифзи пиряхҳо, кӯшишҳои глобалӣ оид ба коҳиш додани партовҳои газҳои гулхонаӣ ва таҳияи сиёсатҳои мушаххас дар сатҳи миллӣ оид ба ҳифз ва нигаҳдории пиряхҳо, инчунин ҳамгироии пиряхҳо ба сиёсати миллии иқлимиро дар бар мегирад. соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон шуда, аҳамияти ҳифзи ин захираҳои ҳаётан муҳими обро таъкид мекунад. дар ин замина кишварҳои ҷаҳон бояд сиёсати ҳифзи пиряхҳоро таҳия ва татбиқ кунанд. ҳамзамон гузаронидани чорабиниҳо оид ба баланд бардоштани огоҳӣ дар бораи аҳамияти пиряхҳо барои экосистемаи ҷаҳонӣ ва захираҳои об миёни ҷомеа муҳим арзёбӣ шуд. ояндаи пиряхҳо, муттаҳидсозии донишҳо, ҷомеа ва сиёсат барои таъмини устуворӣ ба тағйирёбии иқлим аз мавзӯъҳои дигаре буд ки дар нимаи дуюми рӯзи якуми баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар толори калони Кохи Сомон коршиносонро ба ҳам овард. вобаста ба мавзӯи мавриди назар иброз гардид ки пиряхҳо дар оянда аз ҳисоби болоравии ҳарорати ҷаҳонӣ ва ба хусус тағйирёбии иқлим дар Осиёи марказӣ ба таври назаррас тағйир хоҳанд ёфт. обшавии шадиди пиряхҳо метавонад боиси баланд шудани сатҳи оби дарёҳо, офатҳои табиӣ ва дигар оқибатҳои манфӣ гардад. зикр шуд ки дар оянда вазифаи пиряхҳо ҳамчун манбаи оби тоза тадриҷан паст мешавад. ин ҳолат ба муҳити зист ва вазъи иҷтимоиву иқтисодии мардум таъсири худро мегузорад. аз ин рӯ дар фаъолияти ҳифзи муҳити зист ва рушди иқтисодиёти сабз дар давлатҳои гуногуни ҷаҳон масъалаҳои тағйирёбии иқлим мавқеи махсусро ишғол мекунанд. лозим ба зикр аст ки конфронсу чорабиниҳои байналмилалӣ аз қабили конфронси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дар душанбе дар табодули дониш ва ҳамоҳангсозии талошҳо нақши муҳим доранд.